салом дуруди бепоён ба кулли мухлисони барномаи дар шабакаҳои иҷтимоӣ. Фирдавси хурсанд тоб хабарҳои варзиширо мегӯяд. Сар мекунем. Арсенал ва Адидас ба далели иштибоҳ дар тар ё худ дизайнери пироҳанҳои нави даста фурӯши маҷмӯи либосҳои футболии мазкурро боз доштанд. Сабаб ин аст ки дар либосҳои мазкур ба ҷои он ки 38 бозии бебох дар мавсими 2003-2004 нависанд, 32 бозии бидуни шикаст навиштаанд ки ин иштибоҳи калоне аз ҷониби тарроҳони ширкати Адидас будааст. Либосҳои нави мавсими 2023-24 ба 20-мин солгарди мавсими 2003-4 бахшида шудааст ки дар он Арсенал дар тамоми 38 бозии Премьер-лигаи Англия бидуни бох мавсимро анҷом дода буд. Дар тарҳи нави либосҳои дастаи мазкур пайҳам бо ҳарфҳои W ва D навишта шудааст ки ҳарфи W ғалаба ва ҳарфи D маънои дурангро ифода мекунад. Аммо аз сабаби хатои таърезӣ ба навбат ба ҷои 38 ҳарф ҳамагӣ 32 ҳарф ворид карда шудааст. дар робита ба ин Арсенал ин куртаҳоро дар вебсайти расмӣ аз фурӯш хориҷ кард ва ба мухлисоне ки тавонистаанд онҳоро харидорӣ кунанд нома фиристод ки бо сабаби хатоӣ ин пироҳанҳоро дар мавзеъҳои расмӣ истифода набаранд ва дар сурати ислоҳ шудани иштибоҳи мазкур имкон доранд оварда ройгон либосҳоро иваз намоянд. Адидас ваъда додааст ки хатогиҳоро ислоҳ мекунад ва ба мухлисоне ки маҷмӯаи аслиро харидорӣ кардаанд баргардонида мешавад. мо ба бошгоҳ ва шарикони худ зич кор карда истодаем то ки либосҳои нав ҳар чӣ зудтар ба фурӯш бароварда шаванд ва ба мухлисоне ки аллакай онро хариданд баргардонидани маблағи пурра ва ё бартари либосҳои навро пешниҳод мекунем. ин хатои таърезӣ ба стандартҳое ки мо ҳамчун бренд барои худамон муқаррар кардаем мувофиқат намекунад ва мо аз бошгоҳ ва мухлисони он узр мехоҳем, гуфта мешавад дар изҳороти ширкати Адидас. барои нафароне ки дар шаҳрҳои гуногуни Россия кор ва фаъолият мекунанд, бонки Тинкофф барои шахсоне ки ба дӯстони худ дархост кардани корти дебетии Тинкофф Блекро тавсия медиҳанд, бозии бурдноки 100 миллион рубла ба роҳ мондааст. шартҳои мушкил надорад, фақат як ва ё якчанд дӯстони худро тавсия диҳед ки корти мазкурро дархост кунанд. ман аллакай гуфта будам ки шаҳрвандони хориҷӣ инчунин метавонанд корти дебетии Тинкофф Блекро ройгон дастрас кунанд. агар шумо аллакай чунин кор дошта бошед, акнун метавонед бо шарофати он имтиёзҳои бештар ба даст оваред. чӣ тавр дӯстонро даъват кардан? ба дӯстатон пайванди даъвати шахсии худро ирсол намуда тавсия диҳед ки то 30 июн Тинкофф Блекро дархост кунад. шумо метавонед онро бо истифода аз пайванди дар тавсиф ё барномаи бонк созед. барои ҳар як дӯсти тавсияшуда ки истифодаи корти Тинкофф Блекро оғоз мекунад, ба шумо кафолат дода мешавад ки 1000 рубл гиред ва имконияти будани яке аз ғолибон дар бозии бурднок бо фонди мукофотии 100 миллион рублро дошта бошед. дӯст низ бурд мекунад. бо дархости корт бо истифода аз пайванди шумо ӯ яке аз мукофотҳои кафолатнокро мегирад. масалан 100% кешбек дар гипермаркетҳои машҳур, бозорҳо ва нуқтаҳои фастфуд, 6 моҳи обунаи Яндекс Плюс ё 3 моҳи алоқаи Тинкофф Мобайл. илова бар ин бо истифода аз корти дархостшуда дӯст низ иштирокчии бозии бурднок бо фонди 100 миллион рубл мегардад. агар шумо то ҳол корти Тинкофф Блек надошта бошед, метавонед бо истифода аз пайванди дар тавсиф буда кортро дархост кунед ва дӯстони худро низ даъват кунед. бо корти Тинкофф Блек шумо метавонед бе камиса ба Тоҷикистон, Узбекистон, Қирғизистон, Қазоқистон ва дигар кишварҳои иттиҳоди давлатҳои мустақил маблағ интиқол диҳед. то 20 000 рубл дар як моҳ бе камиса бо рақами телефон ба Арманистон, Қирғизистон, Тоҷикистон ва Узбекистон, Қазоқистон бештар 1% аз маблағи интиқол. интиқолҳо метавонанд бевосита дар дохили барнома анҷом дода шаванд. дар он ҷо шумо инчунин хоҳед дид ки чӣ қадар пул ба қабулкунанда бо пули миллӣ бе камисияи пинҳонӣ меояд. қабулкунанда метавонад дарҳол пулро бе рафтан ба бонк истифода барад. дӯстонатонро ба дархости корти Тинкофф Блек даъват кунед. тӯҳфаҳои кафолатнок гиред ва имконияти ғолибиятро дар бозии бурднок бо фонди мукофотии 100 миллион рубл ба даст оваред. мунтахаби Бразилияро дар ҷоми ҷаҳонии Қатар аксари мухлисон муддаии асосӣ медонистанд ва дар ниҳоят аз ин андешаи худ
баргаштанд, чун бразилиҳо он бозиеро ки мухлисон интизор буданд нишон дода натавонистанд. гап сари он аст ки ҳайати ин мунтахаб ҳарчанд моломоли ситораҳост, вале тактика ва фалсафаи бозии онҳо ҷавобгӯ ба талаботи футболи муосир нест ки дар ниҳоят исботи онро дидем. вақте аз Садио Мане пурсидаанд ки дар мавриди мунтахаби Бразилия чӣ андеша дорад, сенегалист сукут карду ҷавобро фақат сари як бозингари Бразилия Винисиус Жуниор кашид. ӯ гуфтааст ки Винисиус айни замон шомили се беҳтарин бозингарони ҷаҳон аст. Винисиус Жуниор метавонад дар оянда барандаи туби тиллоӣ шавад. инро Садио Мане пеш аз бозии дӯстонаи Бразилия ва Сенегал изҳор дошт. Сенегал рӯзи сешанбе дар бозии дӯстона Бразилияро бо ҳисоби 4-2 шикаст дод. Садио Мане 2 гол зад ва Винисиус Жуниор ба Лукас Пакета паси голӣ дод. ӯ ҳамчунин қайд кардааст ки ман фикр мекунам ки ӯ ҳамин сатҳе ки бозӣ мекунад онро дар оянда нигоҳ медорад ва албатта соҳиби туби тиллоӣ мешавад, гуфтааст ҳамлагари Бавария ва Сенегал ба шабакаи ТНТ Спорт. Винисиус Жуниор дар мавсими гузашта дар ҳайати Реал Мадрид дар Ла Лига дар 33 бозӣ 10 гол ва 9 партофти головар анҷом додааст. акнун суоли асосӣ ин аст ки оё шумо ба андешаи Садио Мане розӣ ҳастед ки як рӯз не як рӯз Винисиус соҳиби туби тиллоӣ мешавад? хави мисли Гвардиола ба ҳар ҷузъиёти бозӣ диққати ҷиддӣ намедиҳад, ҳарчанд рӯз то рӯз ҳамчун мураббӣ пеш рафта истодааст. Пеп дар вақти тамрин ҳатто ҳар ҷузъиёти ҳаракати бачаҳоро ҷиддӣ қабул мекунад. ин андешаи нафаре аст ки таҳти сармураббигии ҳарду ин мураббиҳо кор кардааст ва ҳоло идома медиҳад. гап сари Роберт Левандовски меравад ва ӯ кори ин мураббиҳоро мавриди муқоиса қарор дод. ман фикр намекунам ки хави мисли Гвардиола ба ҳар ҷузъи бозӣ аҳамият медиҳад. вай диди худро дорад. таҷрибаи бозикунии ҳардуи онҳо замоне дар майдони футбол ба онҳо кӯмак мекунад ки нақшҳои дигар бозингаронро дар майдон фаҳманд. аммо хави ба тафсилот он қадар бодиққат нест, гарчанде ки ӯ ба муваффақиятҳои бузург ноил мешавад ва ҳамчун мураббӣ пайваста инкишоф меёбад. агар касе футболбози олӣ бошаду баъд мураббӣ шавад, ба ӯ интиқол додани дониш ба бозигарон осонтар аст. вақте ки онҳо чизе мегӯянд, паёми онҳо фавран гирифта мешавад. Гвардиола мураббӣ аст ки ба ҳар як ҷанбаи машқ аҳамияти махсус медиҳад. дар бавария ӯ аксар вақт ба ман нишон медод ки чӣ гуна ба бадани худ ҳаракат намоӣ ки мувозинатро аз даст надода бо пои рост ва чап кор карда тавонам. ӯ мехост ки бо пои чапам бештар бозӣ кунам то дар дохили майдон иқтидори бештар аз худро дошта бошам. ӯ мегуфт ки агар танҳо бо пои рост бозӣ кунӣ, дар майдон шонси камтар доред ва вақте ба пои чап ҳам бозӣ мекунӣ, дониста бош ки шонси бисёртар дорӣ. Гвардиола ҳеҷ гоҳ ба ман чӣ гуна гол заданро ёд надодааст, зеро ман аз ӯ беҳтар будам, гуфт ҳамлагари Барселона ба шабакаи Канал Плюс. Перес Хаби Алонсоро мураббии навбатии Реал Мадрид медонад ва метавонад соли 2024 ӯро таъин намояд. инро пойгоҳи хабарии Билд расонаӣ кардааст. Хаби Алонсо метавонад соли оянда ба дастаи Реал Мадрид биравад. ба навиштаи Билд, шартномаи мутахассиси 41-сола бо Байер Ливеркузен то тобистони соли 2024 баста шудааст ва эҳтимол дорад ки испанӣ пас аз анҷоми он дастаро тарк намояд. президенти Реал Мадрид Флорентино Перес нимиятгари собиқро сармураббии навбатии даста баррасӣ мекунад. вай метавонад пас аз рафтани Карло Анчелоти ки бо Мадрид шартномаи ҳамагӣ то соли 2024 дорад, ба вазифаи сармураббигии даста таъин шавад. Байер дар мавсими Бундеслига таҳти раҳбарии Алонсо аз мавқеи 17-уми ҷадвал ба ҷои 6-уми ҷадвали чемпионати олмон баромад ки таваҷҷӯҳи дастаҳои бузурги аврупоӣ нисбати истеъдоди мураббигии Алонсо зиёд шуд. ҳамлагари дастаи Гремио Луис Суарес ба раҳбарияти бошгоҳи Бразилӣ иттилоъ дод ки ба хотири вазъи саломатӣ ният дорад хатми маснади варзишӣ намояд. чӣ тавре нашрияи спорт бо такя ба Esportes GZH менависад, уругваии 36-сола ба хотири ҷароҳати зону мехоҳад хатми маснади варзишӣ намояд. қайд карда мешавад ки бошгоҳи Бразилӣ мехоҳад шартномаеро имзо намояд ки дар сурати гузариши футболбоз ба тими дигар Гремио ҷубронпулӣ ба даст биёрад. Суарес дар сафи тими Бразилии Гремио баъди гузариш аз Насионали Уругвай аз соли қаблӣ то ҳол баромад мекунад ва шартномаи ҳамлавари 36-сола бо Гремио то соли 2024 муҳлат дорад. ҳамлагари уругваӣ дар мавсими 2022-2023 25 бозӣ гузаронида 11 гол ба самар расонид ва 8 партофти голӣ ирсоли ҳамдастагон намуд. ба ҳамин тамом, то дидори навбатӣ, хайр.